одина музаффарова ҳарчанд ки хонандаи мактаб аст лек ба рӯзноманигорӣ шавқ дораду бо идораҳои газетаи шаҳри исфара ҳамкорӣ менамояд. Барои одина ҳарчанд ки семинару омӯзиш муҳим аст, зеро ӯ оянда ин касбро пеша кардан мехоҳад. имрӯз ӯ ҳамроҳи ҳамсинфаш майсара ки мақсади ӯ ҳам дар оянда рӯзноманигор шудан аст, ба тренинги лоиҳаи рушди имкониятҳои эҳсоси гендерӣ ва васоити ахбори оммаи Тоҷикистон бо воситаи пешбурди гузоришҳо бо таваҷҷӯҳ ба шахсоне ки дучори зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ шуданд ё масоили вобаста ба зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ омад. дар тӯли 2 рӯз бисёр чиз ба худ гирифтам дар бораи гендер, дар бораи асосан соҳаи журналистика, чӣ хеле ки журналистон асосан дар ин лоиҳа иштирок доранд. Масалан дар бораи амалҳои журналистон, дар бораи мафҳуми гендер, баробарӣ ва нобаробарӣ ва занону мардон дар ҷомеа бисёр маълумоти комил гирифтам ва ба фикри ман агар ҳамин журналистони оянда дар бораи ҳамин гендер, дар бораи баробарии ҳуқуқи марду зан маълумоти комил дошта бошанд, метавонанд ба ҷомеа низ ҳамин маълумоти худро пешниҳод карда тавонанд. санаҳои 29 ва 30 ноябр дар шаҳри Исфара барои журналистон ва блогерони маҳаллӣ семинари омӯзишӣ баргузор гардид. Дар он мавзӯи инъикоси масъалаҳои гендерӣ дар васоити ахбори омма ба иштирокдорон омӯзонида шуд. Дар тренинг 15 нафар иштирокчиён ширкат варзида ба онҳо тренерони маҳаллӣ Орзу Ғаниева ва Ҷамшеди Маъруф дарс гузаштанд. мо ҳамин ҳодиса ҳатман бояд муқоиса кунем бо инъикоси ҳамин ҳодисаи такрорӣ ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ чӣ гуна таҳлил рафта истода, дар ростаи ахбори омма таҳлил чӣ гуна аст ва унҷо ки мо як чизи бисёр зинда мегирем, инро шарҳу изҳори назар нисбати ин ё ҳодиса ҷомеаи шаҳрвандӣ хеле фаъол шудааст ва аз ин чиз мо истифода мебарем. лоиҳа аз ҷониби барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид ва дар дораи Tashabbusi Нури Рӯшноӣ дар Тоҷикистон амалӣ карда мешавад. Tashabbusi Нури Рӯшноӣ як шарики глобалӣ ва бисёрсола байни Иттиҳоди Аврупо ва Созмони Милали Муттаҳид мебошад. Ташкилоти ҷамъиятии Ассотсиатсияи зан ва ҷомеа дар ҳамкорӣ бо Иттифоқи журналистони Тоҷикистон ва ширкати телевизион ва радиои Симои Мустақил Якум ба татбиқи лоиҳаро ба ӯҳда гирифтаанд. ҳамаи ин масъалаҳо вобастаи ҳамдигаранд. аз он айёме ки ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиб истиқлол шуд, мо барои бунёди як ҷомеаи солим, барои бунёди ҷомеаи дар ҳақиқат демократӣ, ҷомеаи ки дар он ҳамаи қишрҳои ҷомеа баробар ҳуқуқанд, аз ҷумла ҳамин ячее ки хурдтарини ҷомеа ин оила бошад, дар оила ҳам бояд баробар ҳуқуқию демократияю бояд ҳамдигарфаҳмӣ ҳукмфармо бошад. инъикоси масъалаҳои ҳассоси гендерӣ ва тадбирҳои пешгирӣ аз ҳолатҳои зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ дар васоити ахбори омма шаҳри Исфара таҳлил гардида, журналистон аз таҷрибаҳои кории худ гуфтанд. бо баробари пешравӣ дар ин самт рӯзноманигорон ба муаммоҳои гуногун дучор мешаванд. семинари мазкур ба иштирокдорон имконият дод ки кор бо сарчашмаву манбаъҳои расмиро омӯзанду вазифаи худро дар доираи меъёрҳои ахлоқии касбии журналистон иҷро намоянд. аслан он мавзӯъҳое ки имрӯз дар рафти семинар тренинг баррасӣ шуда истодаанд, ин мавзӯъҳо барои журналистон ҳам нав асту ҳам кӯҳна аст аз он нуқтаи назар ки ин масъалаҳо қаблан матраҳ шуда буданд, лекин бо шакли дигар, бо намуди дигар ва агар аудиторияи назар анӯзед дар аудитория ҳам синни ҷавон ҳастанд, ҳам ёнасол ҳастанд, ҳам калонсол ҳастанд. барои он иштирокчиёне ки аксарият ҷавонон ҳастанд, барои ин чизи нав аст ва онҳо метавонанд дар фолити минбаъди худ ки оянда давомдиҳандаи журналистика дар маҳал дар Исфара мебошанд, аз ин ба хубӣ истифода кунанд. масалан гирем забони душманонро истифода набаранд, стереотипҳоро истифода набаранд, масъалаҳои гендери баробариро риоя кунанд, хеле хуб мешавад. лоиҳаи рушди имкониятҳои эҳсосии гендерӣ ва васоити ахбори оммаи Тоҷикистон бо воситаи пешбурди гузоришҳо бо таваҷҷӯҳ ба шахсоне ки дучори зӯроварии шаҳвонӣ ва гендерӣ шуданд ё масоили вобаста ба зӯроварии шаҳвонӣ гендерӣ дар 7 минтақаи мақсаднок амалӣ мегардад. шаҳри Исфара ва ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд, ноҳияи Восе ва Ёбони вилояти Хатлон, шаҳри Душанбе ва ноҳияи Рӯдакиву шаҳри Ҳисори ноҳияи Тоби Марказ минтақаҳои мақсаднок ҳисобида мешаванд. омӯзишҳо дар вилояти Суғд ба итмом расид ва акнун дар марказ ва ҷануби Тоҷикистон идома хоҳад кард. ҳадафи он баланд бардоштани савии дониши рӯзноманигорон дори ба мавзӯи хушунат ва гендерӣ мебошад. гузориши Насибҷон Абуев ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоъотии Хабар.